Салом алейкум, бародаро. Инан бачаҳо фудсити, бозори фудсити Карочи барои бачаҳои карантине ки дар Москва ховам бекор ёрдам кардистиянд. Худо дар ин моҳи мубораки Рамазони ёрдами кардагишонро ба даргоҳшон қабул бигардона кард. Хай бародаро зиқ нашини карантинам инами 10-15 рӯз дига монда бо иншоалло ҳама озод мешавад, ҳама чинҷӣ мешавад. Фақат якдигареро дастгирӣ кунем дар ин рӯз, тоқа намонем. Иншоалло дига ҳамаш хуб мешавад. аз бозори фудсити бригадири нашиной клиник акай шоҳ ҳама бачаҳош кати ҳамин чизҳоро ҷамъ кардагианд, на ёрдам кардисиянд. Най бародар таксичия мебара, иншоалло да соҳибиш мерасона ҳамин борора. Иншоалло иҷа сар мекунам борчиира. Бародароина доки 7 администратсия иҷадай тараф доки 8 меша. Ҳамин дуруно бародаро ҷамъ карда ёрдам кардисам. ҳарчи зинда бошен, дар паноҳи Аллоҳ бошен. Ассалому алайкум.